نشون میدم. ببین مایلس. ассалому алайкум тамошобинони азиз, ток-шоуи печтоби замонро оғоз менамоем. Алҳол порчаеро шумо аз саҳна ё худ спектакл аз рӯи асари Михаил Хейфец дар ҷустуҷӯи мӯъҷиза тамошо кардед ва аллакай шумо огаҳӣ пайдо кардед ки имрӯз мо сабти сайёр дорем, яъне ҳайати эҷодиву техникии барномаи печтоби замони симои мустақили якум дар меҳмонии театри давлатии мусиқии тамошобини ҷавон ба номи Одилҷон Назаров ҳастем ва инҷо саҳнаи ҳунар аст, саҳнае ки парвозгоҳи истеъдодҳо мебошад. алҳол ман ба назди ҳамин наврасон меравам ва мо бо наврасони бомаҳорат, бо муаллимон, устодони онҳо ҳамсӯҳбат мешавем. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. марҳамат, нишинед. Шумо ҳам хуш омадед. Имрӯз барномаи печтоби замон дар меҳмонии шумоён аст. Мо имрӯз тасмим гирифтем ки бо шумоён рӯбарӯ бо набзи театр, бо набзи шумоён, бо кору фаъолияти ана ҳамин наврасон дар театр шинос шуда бошем. Ва инак мо барномаи печтоби замонро оғоз менамоем ва албатта аввалин муроҷиате ки ман мекунам ба устодони ана ҳамин наврасони ҳунарманд аст. Воқеан ҳам имрӯз театри ҷавонон тавониста истодааст ки қабл аз ҳама ана ҳамин наврасони боистеъдодро ки мо дида истодаем ба пуррагии фарогир шуда сарҷамъ карда баҳри рушду сайқал додани истеъдоди ҳамин наврасон кӯшиш кунад, ё ин ки ҳастанд онҳое ки паси парда мемонанд то ба ин саҳнаи муқаддас барои баромадан шояд якчанд монеаҳо ҳаст. ташаккури зиёд ки омадед ба театри мо аз ин хеле хурсанд ҳастем. яъне шумо омадед моро дидорбинӣ мекунед ва барои тамошобиноне ки барои он нафароне ки дар театр аз театри мо хабар надоранд шумо онҳоро хабардор мекунед. албатта дар театри мо аз 7 сола то 20 сола то 25 сола кору фаъолият мебаранд ки мо инҷо ҳам наврасон дорем, ҳам ҷавондон дорем, ҳам бачаҳое дорем ки донишгоҳро хатм кардаанду баъд аз донишгоҳ инҷо омада кор мекунанд. мо албатта як муддати вай дорем ки 6 моҳи санҷишӣ дорем ки ҳар нафаре мебиёяд аввал 6 моҳ аз мо, яъне аз устодон, аз ма, ё ин ки аз худи бачаҳо сабақ мегирад, барои ба саҳна баромадан дарсҳо меомӯзад. баъдан мо метавонем онҳоро рӯи саҳна барорем ва онҳо барои тамошобини намоишномаи бозӣ кунанд. акнун дар мавриди оне ки шояд ҳастанд масалан ҳамсолони ҳамин наврасон ки онҳо низ мехоҳанд, яъне истеъдод доранд, мехоҳад баромад кунад, аммо шояд баъзе аз монеаҳо ҳаст, шояд аз ҷониби оила, аз ҷониби шояд боз ягон нафари дигар ки барои омадан ба ана ҳамин даргоҳ камтар маҳдудият эҷод мекунанд. Маслан ба хусус ман духтараконро дар назар дорам. ҳамин гуна мушкилиҳо ҳаст? шумо ба хусус духтарҳо аҳамият медиҳед, лекин байни писарҳои ҳам мешавад ин чиз. мутаассифона намедонам барои чӣ ки ҳатто намегузоранд ки писарҳоям биёянд инҷо актёрӣ кунанд, ҳунармандӣ кунанд. сабабаш рости гап намедонам. як бачае ки доштем, Фарух, синфи чандум мехонад? Фарух синфи панҷум. як чанд муддат омад, ба фикрам 3 моҳ хел омад инҷо. бачаи хеле бомаҳорат буд, ҳаракат мекард, аллакай чанд маротиба дар саҳна буд. оне ки мо 6 моҳ санҷишӣ дорем, лекин дар як моҳ аллакай худашро нишон дода буду, дар саҳнаҳо иштирок мекард. як рӯз мебиёяд мегӯяд ки устод ман намебиёям дигар, барои он ки падарам намонда истодаанд, яъне ба театр омадан иҷозат надода истоданд. мо пурсидем ки сабабаш чӣ, аммо худи ӯ ҳам намедонад сабабаш дар чӣ аст. аммо хоҳиш дорад. хеле бачае ки ба маҳорат аст. гуфта истодам ки агар баъзе бачаҳое ки 1 сол инҷо кор кунанд, 1 сол биёянд, омӯзанд, як намоиш бозӣ накарда бошанд ва дар як моҳ аллакай
3-4 саҳнаҳое буд ки ӯ бозӣ карда буд, яъне маҳорати хеле баланд дошт. мутаассифона манам падари ӯ монеъ шуданд ки ӯ ба ин даргоҳ набиёяд. фаҳмо муаллим ба фикри шумо чист сабаби ҳамин монеагиҳои баъзе аз волидайнро дар чӣ мебинед ки барои хуб рушд додан ё сайқал додани маҳорати фарзандашон камтар монеагӣ эҷод мекунанд ё ин ки намехоҳанд ки ӯ масалан дар театр баромад кунад ё ин ки ҳамин роҳи ҳунарро интихоб намояд сабаб дар чӣ бошад? мо имрӯз бевосита аз мушкилиҳо суҳбатро оғоз кардем ба ҳар ҳол дар рафти суҳбат маълум мешавад ки ба чӣ хотир. хуб марҳамат ба фикри шумо сабаби монеагӣ дар чист? сабаби монеагӣ шояд гуфтам мумкин агар ки мо духтарбачаҳоро гирем аз хурдсолӣ масалан дар театр мебиёянд кору фаъолият мекунанд вақте ки аллакай синфи 8-9 мешаванд падару модарошон аллакай аз театр мегиранд. мо ҳамин қадар кӯшиш мекунем ҳаракат мекунем ки анамин духтарбачаҳо нараванд барои он ки дар театр барои актриса мо камтар буд ҳолатҳое ки танқисӣ мекашидем ва ҳоло бошад духтаракомо ҳастанд шояд падару модарон фикр мекунанд ки аллакай ба воякӣ расид вақте ки қадрас шуд вақте ки хостгорҳо мебиёянд фикр мекунанд ки вақте ки ин дар театр кор мекунад ба даргоҳи онҳо хостгорҳо намебиёянд аллакай ту калон шудӣ мардум чӣ мегӯянд баро аз театр мегӯянд ҳамин хел монеаҳо мешавад. баъд баъзан падару модарон мегӯянд ки ин акнун барои ба донишгоҳ даромадан омодагӣ мебинад аз ҳамин сабаб ҳам мегиранд. яъне интихоби вай аллакай дигар аст. интихоби вай аллакай дигар аст. нигоҳ кунед акнун ман ин қадар наврасони бисёр зеборо инҷо дида истодам ва як порчаро ҳам мо аз намоишнома спектакл тамошо кардем бисёр як бомаҳорати баланди хоса иҷро кардан ин рафти албатта машқи шумо буд ва ман бисёр хурсанд ҳастам ки дар баробари монеагиҳо воқеан ҳам дастгириҳо низ хеле бисёр аст чунки ман ҳозир бо ҳамин духтарак агар ҳамсӯҳбат шавем ман пурсидан мехостам ки шумо чанд сол инҷониб дар ҳамин театр фаъолият доред? ман аз 6 моҳ дар 6 моҳ фаъолият мебарам ва ба ман хеле маъқул аст. хуб давоми ҳамин 6 моҳ дар чанд спектаклҳо шумо нақш бозӣ кардед? ба хиёлам 4 бозӣ кардам. дар 4 спектакл нақш офаридед? хуб мана 6 моҳ қабл вақте ки пеш аз он ки шумо қадамҳои худро ба ҳамин остонаи театр гузоред чӣ ё ин ки кӣ шуморо водор кард ки шумо ба ин боргоҳи ҳунар оед? аввалам худам мехостам биёям ва ҳунарманд шавам ва ба модарам гуфтам ва қатъи модарам ба инҷо омадем. модаратон шуморо дастгирӣ карда истоданд ва чӣ қадар давом мекарда бошад ҳамин дастгириҳо ба фикри шумо? чӣ хел нақшаҳо пеш гирифтаед? Маслан оянда кадом касбу корро интихоб кардани шумо? дар оянда мехоҳам ҳунарманд шавам. ҳунарманд шавед ва боварӣ доред ки шуморо дастгирӣ мекунанд? бале. мо низ умедвор ҳастем. Ташаккур, саломат бошед ва албатта аз худи мана ҳамин наврасе ки инҷо дар паҳлӯи шумо нишастанд устод бисёр як аҷоиб бозӣ карданд, як овози хуб аз назар вақте нигоҳ мекунед гӯё як ҷуссаи хурдаке ки нозук андом навраси бисёр як лекин хеле чашмакони зиндаву зиракчаро дорад ва овозаш ҳам хеле як камтар марғулааш ҳаст устод. вақте ки масалан шояд баъзе аз наврасоне ки камтар шармгин ҳастанд назди шумо меоянд чӣ хел боз маҳоратҳо кушода мешавад? вақте ки ҳозир суҳбат карда истода будед бо Мирзо Юсуф ё ин ки Мунира, ман сари худ мегузарондам ҳатман падару модарон аввал сабаби овардани онҳо ба ин ҷо бачаҳоро ин аст ки мегӯянд ки бачаҳои ман камтар ҳушёр шавад, яъне кушода шавад, яъне дар байни мардум шармгин асту суханашро гуфта наметавонад, ба ягон ҷо равад дигар хело ҳам изо мекашад, ҳамин хел мегӯянд ва баъдан ҳамон нафарое ки бачаҳошонро овардан 3-4 моҳ мо инҷо дарсҳои бисёр дорем, дарсҳои маҳорати актёрӣ дорем. аввал аз ин ки озод дар саҳна будан ва аз тамошобин натарсидан ва
дарси нутқи саҳна дорем ки буро сухан гуфтан, буро шеър гуфтан, ҳаракати саҳна дорем, яъне дар саҳнаҳо ҷангҳои саҳна ҳаст, шамшеркашию кордкашию ё мушзанӣ ё ин ки чархзанӣ. Анамин дарсҳо ҳаст ки мо барои онҳо меомӯзем ҳатман. Ва албатта инҳо ки байни худошон як бор мебиёянд, ҳамакаса бозшинос мешаванд, аз ҳамдигар як шавқ пайдо мекунанду ҳушёр гуфти гапу ҳушёр мешаванд. Яъне он бачае ки шарм медошт дар байни мардум, баъди як чанд моҳ аллакай дигар шудааст. кушода кушода мешавад. Баъд мебинем ки кушода шудааст ва акнун мо инро ҳаракат мекунем ба саҳна ворид кунему, як намоишноми хуб барои вай гирем, ё модараш ё падараш мебинад тамом бачаи ман хуб шуд, акун мо бача мегирам. Мо ҳамин қадар, лекин мо барои ин коре ки мекунем маблағ намегирем аз худи волидайн. Мо баръакс, ин театри давлатӣ аст, баръакс ба кӯдакон, ба ҳар яки инҳо маблағ дода мешавад, яъне маош дода мешавад. ҳавасмандӣ ҳаст. Инҳо маош мегиранд. Хароҷоте ки инҳо мекунанд танҳо як роҳкиро аст ки инҷо мебиёнд, як ё хӯроке хӯранд барои худашон, ҳамин аст хароҷоти инҳо барои ин театр. Лекин инҳо вақте намоиш бозӣ мекунанд, ҳафтаи кӯдакон мешавад, онҷо маблағ мегиранд. ҳар моҳа маошҳои махсусе ки барои ҳар як аз рӯи маҳорати инҳо муайян карда шудааст, маблағ мегиранд. бисёр аҷоиб. Ва медонед, аз ҳама муҳимаш дар воқеъ ҳамин истеъдодҳо дарёфт карда шуда, онҳо аз болои худ кор карда, кушода шуда, воқеан ҳам дар пешрафти ҳамин соҳаи фарҳанг, санъат ҳиссаи арзандаи худро оянда аз имрӯз аллакай сар карда мегузоранд. Ва накун ҳангоми ҳамин интихоб, албатта тавре гуфтед, онҳо хуб аз суҳбат қабл аз он ки масалан ба ҳамин саҳна бароянд ва пеш аз он ки шумо онҳоро интихоб кунед, аввал бо онҳо суҳбат мекунед, шояд ягон имтиҳон, санҷиш мешавад. Афзалият ба чӣ дода мешавад пеш аз ҳама ҳангоми ҳамин интихоби ҳамин наврасон? аз рӯи кадом меъёр онҳоро интихоб мекунед? афзалият ба он дода мешавад ки вақте ки кӯдак ё наврас ба театр мебиёяд, албатта мо онҳоро аз санҷиш мегузаронем, бо онҳо суҳбат мекунем, нутқи онҳоро гӯш мекунем, бояд ки нутқи буро дошта бошад, суханашро гуфта тавонад, шарм надошта бошад ва ҳар коре ки дар саҳна иҷро мекунад аз уҳдаи ҳамон кор барояд. Вақте ки масалан мо ягон вазифаро медиҳем ки ту ҳаминро карда ба мо нишон деҳ, вақте ки вай аллакай шарм медорад ва ҳамин вазифаи мо додагиро иҷро намекунад, мо аллакай хулоса мебарорем ки шояд ки ин аллакай шарм медорад. мо қатиш суҳбат мекунем, вазифаҳоро ба вай медиҳем. чӣ хеле ки Темурҷон гуфтанд, 6 моҳ ки мо муҳлати муайян барои санҷиши ҳамин дар ҳамин муҳлат ки ҳамин хатогиҳои худро, масалан шармгинии худро ки бартараф кард ва аз уҳдаи вазифаҳое ки мо медиҳем мебарояд ва суханашро натарсида дар саҳна баромада, бо ҷуръатона, далерона дар саҳна баромад мекунад, албатта мо вайро ба штати корӣ мегирем. Ва агар ки дар муҳлати ин 6 моҳ вай аз уҳдаи анамин вазифаҳо намебарояд, мо пешниҳод мекунем ки шояд вай ба ягон дигар касб майлу рағбат дорад. фаҳмон. Акнун бачаҳои азиз, кадоме аз шумоён мегӯед аввалин рӯзе ки шумо ба ҳамин театр омадед, дар хотир доред чӣ хел буд ҳамон рӯз? Кай буд? Чӣ хел буд? Бо кӣ омадед шумо? Кадоме аз шумо? Майлаш, аввал ин кас, баъдан бо шумо суҳбат мекунем. Ман 2019 ба театр омадам. барномаи соли нави монда истода будам. Саррежиссёрамон Эҳсон Муаллим будам. Эҳсон Муаллим Ҳомидов будам. Он кас, ман онҷо нақши гномикро баромад мекардам. Он кас ба мо тарзи чӣ хел гномикра мерафт, инҷо нишон медода. Хоб, чанд муддат шуд ки шумо машқ мекунед дар ин театр? Кор мекунед? 6 сол. 6 сол. Номатон чӣ? Амирҷон. Амирҷон, бисёр хуб. Дар кадом мактаб таҳсил мекунед? Гимназияи 4. Гимназияи 4. Ва хониши шумо дар мактаб ва хуб сайқал додани ҳунару истеъдоди шумо дар саҳнаву дар ин театр, ин ҳарду барои шумо ягон монеагии сеюмро эҷод намекунад? Вақт меёбед ҳам барои масалан ба театр омада аз дарс қафон намонед акнун? Ин хел не, а? Не, театр ба мо вақте ки мо дарсамонро мана успеҳ намекунем, ман иловагиам мерам, театр ҷавоб медиҳад албатта ва ман аз ин хеле хурсанд ҳастам. Хаста намешавед?
не охир дар кӯча ҳамроҳӣ масалан ҳамсолонатон бароед масалан бозӣ кунед онҳо низ бозӣ ҳам мекунем ба ҳамаш вақт мерасад офарин офарин ҳамсояи театр аст мо ҳа, ҳам дар мебинем ки бозӣ ҳам мекунад ва барои ин яъне бачаҳо назорат ҳама мекунем. тарафа ҳаст барои ин бачаҳо мо аввал гуфтагӣ ҳастем ки аввал мактабро дуруст хонед бояд ҳатман бо баҳои хубу аъло хонед баъдан инҷо кор мекунед агар ки баҳотон дуй аст ё қаноатбахш нест мо шуморо инҷо роҳ намедиҳем гуфта ҳамихел ваям гузоштагӣ ҳастем яъне ки бо ҳамин шарт ҳам ин шартро гузоштагӣ ҳастем ки аввал бояд дарсашонро хуб хонад беҳтарин ҳатман бисёр чизи муҳим аст албатта ва фикрам Мероҷон. хуб Мероҷон кани марҳамат ман азиз Мероҷнин хонандаи синфи даҳи муассисаи таълимоти умумии ғайридавлатии Нурафшон дар ноҳияи Масчо зиндагӣ мекунам. Ман акнун аввал соли 2022 яъне охирои соли хониши мактабӣ буд. омадам аввал ба инҷо омадам. яъне аввал ҳиссиёт доштам дар дилам, ҳиссиёти хеле баланд доштам ва устоз аввал ба ман аз ман шеърҳо пурсиданд, афсонаҳо пурсиданд, бо ҳиссиёт яъне ҷавоб додам. баъд ба ман вазифа доданд ки ҳамин ба ман шеъру афсонаҳо ҳамихел сурудҳо вазифа доданд ва рӯзи санҷишии ман рӯзи сешанбе гузашт. хеле хуб гузашт. дар ҳамон ҷам баробир ҳиссиёт доштам. то ҳозир 3 сол мешавад ки ман дар ин ҷо кор фаъолият мекунам. бисёр хуб. Акнун Мероҷон нигоҳ кунед. Шояд то фурсате ки шумо ба театр наомадед камтар дар азёд кардани шеър ё хондани матн масалан дар мактаб шояд каму беш мушкилӣ доштед. Акнун вақте ки шумо ба театр омадед пайваста машқ бо устодон ҳамин қувваи ҳофизаи шуморо мустаҳкамтар кард. Масалан матнро зудтар азёд мекардагӣ шудед. Масалан давоми шояд як шеърро давоми як рӯз азёд кардан мумкин. Аммо то фурсати ба ин ҷо омадан 2-3 рӯз шумо барои як азёди шеър овора мешудед. ҳамин хел буд ё не? акнун пеш аз ин ҷо омаданам ман дар чорабиниҳои мактабӣ бисёр иштирок мекардам ва баъд муаллимам ҳамин ҷоро тавсия доданд. акнун ин чӣ хел гӯем ба ман шеър азёдкунӣ кам осон буд. Осон буд аз ибтидо аз оғоз. Осон буд. Аҳа, бисёр хуб. Ва устод ҳамин ҳастанд масалан наврасоне ки шояд воқеан ҳам масалан ҳангоми таҳсил дар мактаб камтар қувваи ҳофизаи сусттар доранд, масалан дар азёд кардани матнҳо азият мекашанд ё ягон мушкилӣ доранд ва ҳоло нав дар боло гуфтем ки мана шарм мекунанд ё ин ки дар баромад чорабиниҳои масалан берун аз мактабӣ ё фарҳангӣ ё масалан дигар ҳолатҳо. Акнун вақте ки меоянд воқеан ҳам вақте бо шумо суҳбат мекунанд ва яке мебинед ки ин истеъдод хеле ва хеле аллакай шукуфта кушода шуда рафтааст. албатта аз худи Мероҷ гирем. Мероҷ хеле бачаи босавод аст, шеърҳои бисёр медонад. лекин вақте ки инҷо меомаду шеърхонӣ мекард, ин бисёртар баррандагӣ кардига дар мактабаш бисёртар тез гап мезад. яъне ки ҳар як шеърро ҷои он ки бо диққат масалан бо мазмуну маъно ё гуҷое ки бояд истад, гуҷое ки махсус зада монданаш дар кор, ин корҳоро ин чизҳоро риоя намекард ва ҳофизааш хуб буд, аммо ба замби ин ва дуруст хондани шеърро ёд гирифт ва боз ҳам хубтару хубтар шуд Мероҷ. албатта инҷо бачаҳое ҳастем, ман наметавонам худошон ҳам гӯям, бисёриҳошон ҳатто ҷои шарм нест, ҳатто нависан ҳам наметавонистанд баъза чизҳоро. мо инҷо махсус дар нақшнависӣ, яъне ки рол нақше ки дар спектакл иҷро мекунанд, мо махсус дар дафтар як тарзи навиштани худашро дорад. инҳо он чизро наметавонистанд, чанд маротиба гардонда мебиёянд ва оҳиста оҳиста дар навиштан ҳам усто шуданд ва дар саҳна ҳайрон мешуданд ки мисол ин қадар текста ман чӣ хел азёд мекунам, аз худ мекунам. лекин ҳамин хел мешавад ки вақте мо сари стол мешинем, сари миз мешинем, яъне онҷо якчанд маротиба хонда мебароем, баъдан саҳна мебароем. вақте ки саҳна мебароянд аллакай амал мекунанд, чун бо амал
суханро асуд кардан барои инҳо осонтар мешавад. бисёр хуб. ҳамин бачаҳои азиз, вақте ки ҳамсолони шумо дар ҳамин толор нишаста шуморо тамошо мекунанд, баромади шуморо тамошо мекунанд, шумо аз ин саҳна истода худро чӣ хел эҳсос мекунед? Шумо масалан ҳангоми бозидани нақш ҳис мекунед ки тамошобини шумо ба шумо бо диққат нигоҳ карда истодааст, ё масалан чӣ хел эҳсос шуморо фаро мегирад? Шояд аз чашми онҳо мехонед ки масалан касе бо шубҳа ба шуморо гӯш мекунад ё тамошо мекунад, ё касе гирия мекунад, дигаре ханда мекунад. Чӣ хел ҳолат аст робитаи байни шумову тамошобини шумо ки ҳамсолатон аст? эҳсос кардаед? албатта мо ба тамошобин чӣ хел саррежиссёр мефаҳмонад нағз боз карданмон дар кор, аз дайни режиссёр гирифта ба дайни худамон, аз дайни худамон ба ҳамсолони худамон гирифта хонданамон дар кор ки онҳо донанд ҳамин чизе. яъне робита бо шумо, бо тамошобини шумо як робита, як пайвастагии зич бояд бошад. мо бисёртар дарс меомӯзем барои инҳо вақте ки мегӯем ки 7 деворе ҳаст ки бояд нигоҳ накунед тамошобин, лекин саҳнаҳое ҳаст ки бо тамошобин ҳатман бояд суҳбат кунанд. лекин як хислати хеле хуб доранд ин бачаҳои мо, агар ягон хешовандонашон ё ҳамсинфонашон биёд аз саҳна истода мекобанд ки дар куҷо шуда бошад ва дар ҳамин вақт матнро аз хотир фаромӯш намекунанд. намоиш рафтан мегирад, ҳеҷ аз ҳолат намебарои инӯ, лекин бо ҳамон ҳолати қаҳрамон хешовандонашонро мекобанд ки дар куҷо шуда ҳатто бо салом алейкам мекунанд, аз саҳна истода бо дасташонро боло карда мемонанд, давом медиҳанд ба давошон корашонро. фаҳмо ки кадоме аз шумоён боз ҳам аз ҳамин ҳаёти театрии худ ба мо нақл мекунед ки шояд ягон лаҳзаҳои аҷоиб шудааст ҳангоми баромад, ки масалан шумо марҳамат ягон лаҳзаро ба мо гуфта диҳед ки дар ҳақиқат ҳамин вақте шумо баромад мекардед, ягон нафар ҳамсинфатонро дида мондеду камтар шояд матн аз хотиратон баромад, ё ин ки баръакс боз ҳам як илҳоми дигар, як қувваи тоза гирифта ҳамон нақшро боз дучанд бозидед? Чӣ хел буд? ман Нигматов Муҳаммадазим, хонандаи шашуми В дар мактаби муассисаи таҳсилотии миёнаи умумии рақами 14 таҳсил карда истодаам. Вақте ки ман ба театр меомадам, аввалин нақше ки ман бозӣ мекардам ин нақши Хирсак буд ва дар намоишномаи соли навӣ вақте ки бозӣ мекардам, аввалин бор ҳамсинфони ман вақте ки ба намоиш меомаданд намедонистанд ки ман дар ҳамин театр кор ва фаъолият карда истодаам. чаро шумо аз онҳо махфӣ нигоҳ доштед? Ба чӣ хотир? барои он ки агар онҳо фаҳманд чӣ мешуд? не мехостам ки ваҳо маро аввалин бор дар саҳна бинану хостед ки онҳоро дар ҳайрат гузоред? вақте ки ман сюрприз бошад. вақте ки ман намоишномаи соли навӣ бозӣ карда будам, дар толор ҳамсинфони ман, омӯзгорони ман омада буданд ва вақте ки ман онҳоро медидам, онҳо боз як илҳоми бисёр пайдо кардам дар худ, чун ҳунармандӣ худро ҳамчун як нафар ҳунарманди машҳур, номдор ҳис кардед? ҳис кардам. фахр, ифтихор, ҳамин гуна ҳиссиёт буд дар шумо? акнун баъд аз ба анҷом расидани спектакл, вақте шумо боз ба мактаб рафтед, боз як талабаи муқаррарии мактаби рақами 14, ҳамсинфонатон чӣ гуфтанд? Чӣ хел муҳокимаҳо буд? вақте ки ман ба мактаб мо туро дар саҳна дидем, дар театр дидем, ту ҳунарманда, ту актёрӣ гуфта савол доданд? вақте ки ман ба мактаб рафтам, ҳамсинфони ман гуфтанд ки ту дар театр кор мекунӣ, мо намедонистем ки ту дар театр кор мекардӣ. мо вақте ки туро дидем, худомоя амин ҳис кардем ки моям дар мисли ту дар театр кор кунем. ва роҳбари мо муаллима Наврӯзова гуфтанд ки ту вақте ки дар театр кор мекунӣ, бачаи хуб ҳастӣ. гуфтанд, ман гуфтам ки муаллимаҷон, вақте ки ман дар театр рафтам, худро чун ҳунармандӣ ҳамин ба илҳом ҳис кардам. нигоҳ кунед, ҳамин наврасон, умуман ҳамин кӯдак бисёр як дунёи бой, рангин, аҷоиб дорад ва
бо инҳо кор кардан ба фикрам устодони азиз бисёр як бозам масъулияту завқи эҷодии шуморо баландтар мекардагистан. нигоҳ кунед инқадар нутқашон бурро шудааст, инқадар нигоҳ кунед ки як нафар ҳамин истеъдоди ҷавон тавониста истодааст ки дигар ҳамсолони худро низ сӯи худ кашад, диққати онҳоро ба худ ҷалб карда истодааст. албатта онҳо низ мехоҳанд омада дар ҳамин саҳна баромад кунанд ва ин бисёр хуб аст. ва кадоме аз шумоён агар боз ҳамин гуна лаҳзаҳои аҷоибро хуб аз сар гузаронида истода бошед ба мо нақл кунед. хуб мо албатта ба омалитон гӯш мекунем. ман бобоҷонов Усмонхон, хонандаи синфи фикри мактаби 19 шаҳри Хуҷанд. вақте ки дар консерти ноябри ман баромад мекардам, мактаби мо омада буд ва ҳама хонандагони мактаби мо манро дида номамро гирифта Усмонхон гуфта маро ҷиғ мезиданд, лекин ман дар саҳна ва нақши худро бозӣ мекардам. офарин. ба онҳо аҳамияти зиёда намедодам, чун ман ба ролам ба нақша аҳамият медодам. баъд ба мактаб рафтам, онҳо маро дида ту дар театр кор мекунӣ, баъзеҳошон намедонистанд ва пурсиданд онҷо дар куҷо ки ин навбат намоиш шуд ба мо гӯ, мо ҳатман мерим гуфта маро вай мекунанд. шуморо ки бори аввал ба ҳамин театр овард? ман худам мехостам ба инҷо орам ва ба модарам гуфтам ки маро ба театр баред ва он кас маро дастгирӣ карданд. падаратон ё модаратон актёр ё актриса ё ҳунарманд ҳастанд? тағоям актёр, тағоям ҳунарманд ҳастанд. писар ба тағояш монанд мешавад, ҷияни тағош. офарин ва бисёр хуб, албатта бисёр хуб. ҳамин театрро саҳнаи воқеан ҳам зиндагӣ ҳам меноманд ва ҳамин саҳнаи зиндагӣ аз нигоҳи ҳамин наврасон чӣ хел дида мешавад? ҳис мекунед муаллимон, устодони азиз? вақте ки ҳоло ки онҳо кӯдак ҳастанд, онҳо бовар мекунанд. вақте ки аллакай калон шуданд, чӣ хел ки мо масалан донишгоҳро хатм кардем, дар инҷо якчанд нафар донишгоҳро хатм карданд, соҳиби диплом ҳастанд. аллакай масалан вақте ки дипломдор мешаведу, чӣ хел ки мо ба забони худмон мегӯем профессионал мешавед, касбӣ мешавед, шумо аллакай дар саҳна ана ҳамон дарсҳое ки дар донишгоҳ гузаштед ба хотир мебиёриду ҳамон нақшонро бозӣ мекунед. ҳоло ки ин кӯдакону наврасон ана ҳамон дарсҳоро меомӯзанд, дар инҷо мо ба онҳо меомӯзем, лекин онҳо ҳар як нақши худашонро вақте ки иҷро мекунанд бовар мекунанд. вақте ки мо мегӯем тарс мегӯем, онҳо дар ҳақиқат метарсанд. чӣ хел ки мегӯянд ки мо ҳатто ба калонҳо мегӯем ки дар кӯча вақте ки кӯдаконро мебинед ба онҳо аҳамият диҳед. онҳо дар кӯча чӣ хел бозӣ мекунанд, вақте ки масалан дар кӯча онҳо бо тапонча гирифта бо якдигар бозӣ мекунанду якдигаршон меандозӣ, мегӯянд ки ман туро андохтам, анакунум ту афт мурди, ту мур мегӯянд ва яъне ки бовар мекунанд ба ҳамин чиз. инҳо ҳам ҳамин хел бовар мекунанд ва барои ҳамин нақшашонро ба хубӣ иҷро мекунанд. вақте ки мо намоишномаҳоро ки месупорем, шӯрои бадиии театр, шӯрои бадиии раёсати фарҳанг ва мутахассисони ҳамин соҳа, собиқадарони ҳамин соҳаро аз тамоми театрҳои вилоят даъват мекунем. вақте ки онҳо мебоянд, тамошо мекунанд, онҳо ба як ҳаёти кӯдакии худ мераванд. нигоҳ кунед маълим, дар саҳна вақтҳои ҳангоми машқ агар ба ин ҳунармандони ҷавон эрод гирифтед ё гуфтед ки ин тавр не, мана ин тавр хондан лозим ин матнро, эрод мегиред ё масалан сарзаниш мекунед, онҳоро дилгир ё хаста ё дилмонда намекунад? масалан чӣ хел қабул мекунанд ҳамин эродҳои шуморо? эродҳои моро баъзан мешавад ки хуб қабул мекунанд, баъзан мешавад ки ҳамон эроди гирифтагии мо ба онҳо камтар сахт мерасад. шояд ки кӯдак ҳастанд. баъзан вақте ки масалан мегӯем баъзеашон ҳиссиёташон баланд аст, шояд фикр мекунанд ки мо ба инҳо вақте ки эрод мегирем фикр мекунанд ки мо онҳоро ҷанг карда истодаем. мо баъд мефаҳмем ки мо ҷанг намекунем, мо мехоҳем ки шумо анами хатогии худатонро дигар такрор накунед. вақте ки тамошобин мебиёяд, шумо анами хатогиро такрор мекунед, тамошобин чӣ гуфтани шуморо намефаҳмад, мақсади шуморо намефаҳмад.
بعد وقتی که آنها انامین گپی ما رو گوش میکنند بعد خودشون خلاصه براری میکنند انامون خطایی خود را اصلاح میکنند وقتی که در نزد تماشابین برآمد میکنند با جرأتانه برآمد میکنند. شما باوری دارید که از همین نورسان آینده واقعا هم هنرمندان کسبی میبراید؟ همه آنها اکتور و اکتریس میشوند یا اینکه البته سوالی پیشین تو یک چی گفتنی هستم که با این کودکان کار کردن خیلی هم دشوار است برای ما. برای چی؟ یعنی اینها یک سین و سال گوناگون دارم، سین و سالی که نورس هستند و نو بلاغت میرسه. وقتی که کودک به بلاغت رسیدگی میشد آنجا یعنی خصلت و رفتاری و عموما تماما دیگر میشود و ما همچون معلم همچون یک باید که با پسیخیکی اینها سخت نرسیم، باید یک رفتاری کنیم که اینها از ما خفه نشوند. یعنی برای هر یکتی اینها ما در علاهیدگی یک چی داریم، رویه صحبت داریم که با مثال ابوبکر دیگر گونه این بچه مثال خوب است و تیز میفهمد، با این دیگر میتونه به سخت‌تر گپ بزنیم یک گیره میکند بعد آرام میشد. مثال یک چیز دیگه این کلانترش است که باید به سخت‌تر گپ بزنیم و برآمده میرود. مثال ما همین چیزها رو رعایت کردن قطعی ها صحبت میکنیم. خصلت و رفتار و خاراکتری که خاصی همین نورسان است در یک دوره معین. البته همه اون به حساب گرفته میشد، به اعتبار میگیرد. و استاد از شما خواهش میکنم یگان نفر شاگرد شما برای ما یگان مونولوگ یگان نقشه اجرا میکنند تا همراه همه کس تماشا کنیم. خوب شد است. خدایا من چی کار کنم؟ من چی گناه دارم؟ پدر و مادرم دادرچه خورده ککم چی گناه دارند؟ چرا با بعضی ها همه چیز را دادی و ما باشیم نانی سری و خانه گرم را نمیبینه؟ نخود من هم مثل پدرم مردی کار شوم. نمیخوام که از حد با آداب باشم. مادرم همه وقت با آداب شو، استادانت را احترام کن، سری خم را شمشیر نمیبرند میگویم. تا کی من خوب میگویم؟ این همه ناداری ها تا کی؟ اگر ممکن باشد ما کمتر روشنی اندازم در این مونولوگ از نمایشنامه که در آغاز راه است مؤلف محمد رضا طاهری. عموما قصه یعنی نمایشنامه از آن عبارت است که یک کودک پدرش آنها را پرتافته به مهاجرت رفته است و خودش تنها با همراه خواهرکش و مادرش در یک خانه‌شان زندگی میکنه. یعنی پدرش در مهاجرت رفته، به فکرم گم شده است و زنگ نمیزند به اینها، نامعلوم است چیکار شده است با او. برای همین اینها نه خوردنی دارند نه یک مبلغی دارند که برای خود صرف کنند. یک همسایه دارند، همسایه که تجارت که سر و کار دارد و میخواهد نورسان رو از خوردی‌هاشان به دست خود گیرد و هر یک کارهای بیادبانه یعنی یگان جویبار رو پوری پرتاب کردن یا به همان چیگه میوه‌جات‌های یگان کس زهر پاشیدن، یعنی با بچه ها مبلغ میتید و همین کارها رو کن میگوید. و این هم حاضر میراجی که حاضر مونولوگ خوان، این هم پیش از این همون شخص میگه که تو همراه من کار کن، من برای تو مبلغ میتیم و کاری بسیار نمیکنی، میری این پرتاب میپرتایی یا میری هم میوه یا که درخت یکان کسی میبری، برای من برای تو پول میتیم میگوید. و این اول به همین راه میرود و بعدا میفهمد که این راه خطا است. در آخر با قطعی که زهر میاندازد مادر خودش میخورد و از پشت اونه که این برای خطا رفت مادر خودش یعنی قریب که جان میدهد و این میگوید که من خطا کردم و نمیخوام با این راه روم. بله میفهمم. بله. استادان بیشتر کدام موضوع ها رو انتخاب میکنید برای اون که به صحنه گذارید؟ کدام موضوع ها انعکاس میشود توسط همین نمایشنامه ها؟ اون موضوع هایی که به حیات خود همین نورسان نزدیکتر است یا پرابلمی همینجا اون رو انعکاس میکند؟ کدام موضوع ها رو بیشتر خب شما نمایش میدهید در صحنه؟ هنرمندان ما به همسالان خود بیشتر
дар мавзӯъҳои муҳаббат, яъне муҳаббат ба ватан, муҳаббат ба модар, муҳаббат ба табиат, муҳаббат ба муҳити атроф, дӯстӣ, рафоқат бошад. Баъд боз проблемаҳои мубрами рӯз бояд ки бошад. Масалан, чӣ хеле ки ҳозир Темурҷон гуфтан, муносибати байни наврасон албатта ҳаст. Баъд ба роҳҳои бад нарафтан, чӣ хеле ки дар намоиши дар оғози роҳ гуфтанд. Боз яъне ки боз як намоиш доштем ки аз мост ки бар мост. Дар он намоиш бар нашъамандӣ нарафтан, ба ифлосӣ роҳ надодан, май нанӯшидан, анаминҳоро талқин мекунад. бачаҳои азиз, барои шумо офаридани нақши мусбӣ бештар писанд аст ё ин ки манфӣ? ба ман фарқ надорад, хоҳ мусбат бошад, хоҳ манфӣ. барои он ки ҳам дар нақши мусбат, ҳам дар нақши манфӣ нақшро иҷро кардан, мо метавонем ба ҳамсолони худро тарбия диҳем. яъне ба онҳо агар нақши хубиро бозӣ кунем ё ин ки мусбатро, мо метавонем ки ба онҳо нишон диҳем ки кадом корҳо дуруст аст. агар бар нақшҳои манфӣ бозӣ кунем ва онҳо моро дида ба худ хулоса мебароранд ки ин корро кардан лозим нест. ташаккур. то имрӯз ба ягон сафарҳои ҳунарӣ баромадед? ба сафарҳои ҳунарӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилоят ба наздики ҳунармандони мо бо намоишномаи ҳиллаҳои аҷӯза кампӣ рафта буданд, бо намоиши заргӯши доно ва боз як барномаи консерти рафта буданд ки дар шаҳру ноҳияҳои вилоят баромад карданд ва ҳамсолони худро шод гардониданд. ва мо кӯшиш мекунем ки ана ҳамин хел сафарҳои ҳунарӣ бисёртар шуда истанд, барои он ки тамошобиноне ки дар шаҳру ноҳияҳои дурдаст, масалан Ашт, Кони Бодом ё ин ки Шаҳристон, Истаравшан зиндагӣ мекунанд, онҳо ба ин ҷо омада наметавонанд. ва мо худамон кӯшиш мекунем ки ба назди онҳо рафта онҳоро аз ҳаёту фаъолияти театр бо намоишномаҳои аҷоиб онҳоро шод гардонем. ва дар 2 сол як маротиба дар шаҳри Душанбе фестивали озмуни театрҳои касбӣ Парасту баргузор мегардад ки театри мо ҳамасола дар ин фестивали озмун иштироки хуб доранд ва ҳатто ҷойҳои намоён ва ҷоизаҳои ба худи театри мо муносибро гирифта бо сари баланд бармегардем. офарин, ташаккур. ва кадоме аз ҳамин шогирдони шумо дар як саҳна бо ҳунармандони касбӣ нақш офаридан буданд ҳамин гуна намоишномаҳо ё баромадҳо ё чорабиниҳое ки дар як саҳна бо ҳунармандони касбӣ баромад карда бошанд? албатта бисёр вақт бачаҳои мо дар намоишнома нерию дар чӣ гӯям дар барномаҳои консертие ки шаҳрию вилоятӣ мешавад ё ин ки ҷумҳурӣ мешавад, ҳатман ин бачаҳои мо онҷо банд мешаванд ва бо ҳунармандони ин ё он театри Камоли Хуҷандӣ ё театри дигар аз ҷумҳурӣ омада ё ин ки вилоят ҳатман нақш меофаранд. ба фикрам бачаҳое буданд ки ба наздикӣ ё чанд вақт пеш бо ҳамроҳи Асрор Камолиддинов, яъне он кас боборо бозӣ карда буданду бачаҳои мо наберии он касро нақш офарӣ карда буданд. бисёр баромад мекунад ҳатман. бисёр хуб. ва кадоме аз шумоён бо кадоме аз ҳунармандони касбиву номдору машҳур хуб минбаъд дар дил орзу доред ки дар як саҳна нақш офаред? кадоме аз шумоён бачаҳо ки фикри худашро мекунад? ман дар оянда мехоҳам ки ҳунарманд шаваму бо ҳунарманди Туркия Бурак Азчивит як амин бозӣ кунам. дар кино? дар кино. хаб барои чӣ не? биёда қарсак мезанем. гӯш мекунем? ва ман мехостам арбоби ҳунарии ҷумҳурии Тоҷикистон Ислом Саломов агар мебудам бо он кас бозӣ кунам, хиёлам буд. афсӯс. равонашон шод буд. ва шумо шахсан он касро мешинохтед? албатта шумо хурд будед.
албатта ногуфта монем ҳозир устодро ба ёд овард, як бадан як чӣ мегӯяд, як лаҳзае овард ки он кас асосгузори ин театр ҳастанд устод, ки мо тарбиятгари он кас ҳастем. Ману Мирзо Юсуф аз соли 2021 ба фикрам инҷо 2001 бахшиш 2001 омадагӣ ҳастем дар синни хурдсолӣ ва он кас дастҳои моро гирифта ба ин саҳна баровардану ҳунарҳоро омӯхтам ва мо хушбахтона, ман намегӯям мутаассифона, бадбахтона намегӯям, хушбахтона аст ки мо дар ҳамин соҳа ҳастем, яъне ҳамин касбро дӯст медорем ва мо роҳи он касро, яъне дарсҳои он касро барои бачаҳо ҳозир тақсим карда истодему, давом дода истодем. бисёр хуб. ва ҳамин дӯст доштани ҳамин як касби интихоб кардаи худ аз рӯи ҳамин завқу хоҳишашон онро талқин мекунед. Масалан, мана худатон гуфта истодаед ки замони худатон аз ҳамин саҳна баромадед, яъне парвозгоҳи шумо аз инҷо ва воқеан ҳам ба шогирдони худ низ ҳаминро талқин мекунед ки ба ҳамин касби худ, ба кори худ содиқ бошанд, бовафо бошанд ва албатта як рӯзии худро, бурдаи нони худро албатта ҳаққу ҳалол меёбанд. дар ин мавзӯъҳо низ, мавзӯъҳои ахлоқӣ низ дар берун аз саҳна суҳбат мекунем. Мо бисёр суҳбат мекунем. Духтарако манамошон мебиёянд, аллакай духтаракои баъзе калоншудагиҳо ҳастанд, мебиёянд устод ман давом диҳам мешавад, яъне ҳамин касбро ё бояд равам. Мо албатта мегӯем ки ин театри мо, вақте ки театри мо театре ҳаст ки фақат ҳамроҳи мани кӯдако ту нақш меофарӣ. ин нест ки мо ишқу муҳаббати калонсоло ё зану шавҳар ин хел чизҳоро қариб ки надорем. Хай баъзан мавзӯъҳо мешавад ки бояд истифода барем, қариб ки надорем ва ин ҷо, ин даргоҳ ҷои бад нест ки ту ба роҳи бад равӣ. Гуфтам мо бисёр суҳбатҳои самимӣ, суҳбатҳое ки чӣ мегӯянд, дилонае ки онҳо мехоҳанд гӯянд, суҳбатҳо мегузаронем. Албатта ботини инҳо, тинати инҳо тоза аст ва онҳо шаффоф ҳастанд, мисли оина ҳастанд ва албатта он завқе ки, он орзуе ки имрӯз барои амалӣ шуданаш аз имрӯз кӯшиш карда истодаанду ва ояндаи худро дар ҳамин саҳнаҳои калон мебинанд, маслан бо ҳунармандони номдор мебинанд. Албатта барои расидан ба мақсад аз имрӯз устодон низ барои хуб пеш бурдани ҳамин кору фаъолияти онҳо саҳми босазои худро доред. Албатта ва чӣ гуна нақшаҳо доред? Боз ҳам кадом намоишномаҳоро аз шумо мо рӯзҳои наздик ё моҳҳои наздик интизор шавем, ё ин ки шояд берун аз Тоҷикистон боз ягон сафарҳои ҳунариро ба нақша гирифта истодаед? Хуб, аз нақшаҳои минбаъдаи худ моро огоҳ карда метавонед? ба наздикӣ мо дар таътили баҳоронаи хонандагони муассисаҳои таълимӣ як барномаи консертӣ ва иборат аз рақсу сурудҳову саҳначаҳо тайёр карда истодаем, пешкаши тамошобинон мегардонем. Боз намоиши пушаймонӣ аз рӯи асари Абдуҷаббор Қаҳҳорӣ кор карда истодаем. Насиб иншоаллоҳ рӯи саҳна мебиёяд. вақте ки намоишномаҳо омода мешаванд, албатта хабардор мекунем. омада боз ин ҳунармандони наврасу ҷавони моро дар саҳна боз худатон мебинед. мо имсол чӣ хеле ки гуфта гузаштам, фестивали озмуни парасту дар шаҳри Душанбе моҳи апрел иншоаллоҳ шуда мегузарад. барои ин кӯшиш карда истодем ки як намоиши хубро омода созем ва назди ҳунармандони тамоми ҷумҳурӣ, ҳунармандоне ки аллакай собиқаи кории чандинсола доранд, рафта ҳамин ҳунари кӯчаки худро нишон диҳем. Акнун нигоҳ кунед муаллим, барои он ки воқеан ҳам ҳамин санъати онҳо, ҳунари онҳо сайқал ёбад, дар интихоб боз устувортар бошанд. Маслан шояд ягон ба ибораи мастер классҳо гузаронида мешавад. Маслан дигар ҳунармандони номӣ машҳур шояд берун аз Тоҷикистон, шояд аз ҳудуди Тоҷикистон омада бо ҳамин наврасон суҳбат, тариқи суҳбат, масалан ин ё он нозукиҳои ҳамин касбашонро меомезонанд. ҳамин гуна ҳолатҳо ҳам мешавад? Бале, соли гузашта аз шаҳри Санкт Петербург 2 нафар омӯзгорони маҳорати актёрӣ, баъд ҳаракати саҳна ва
نطق صحنه آمده بودند که همه هنرمندان ما در این مستر کلاس اشتراک کردند که در تئاتر کمال خوجندی شده گذشت. آنها با این هنرمندان ما همان نازکی هایی که مثلا هست ما به آنها نگفتگی هستیم، آنها به هنرمندان ما نشان دادند. آنها البته از این مستر کلاس یک با روحی بلند آمدند، گفتند که این دفعه آینده اگر که باز هم میخوایم مستر کلاس ها میشود، ما البته کوشش میکنیم که در این مستر کلاس ها اشتراک کنیم. در خود تئاتر کمال خوجندی استادانی هستند که از آنها نیز بسیار اینها چیز میتوانند گیرند، یعنی کسب و کار بسیار از مهارت آنها، از گفته آنها آموزند. البته آنها رو دعوت میکنیم از مانند سایرا میسایو که حتما یک اون کس هر لحظه که نمایشنامه میشود در تئاتر ما آمده تماشا میکنند، حتما تماشا میکنند با همراه استاد عمر علیف و هر دو آنها یک سخن یا یک قرصک زنند یا آفرین گویند، به اینها یک تاب بالیده میگیرد، اینها دو چند حرکت میکنند که در نمایشنامه ها بازی کنند. بله البته. و استاد یک چیز پوشیده نیست که واقعا هم ما میخواهیم یا نمیخواهیم، باز وقت این رو نشان میدهد، معین میکند و البته امروز بسیار یک ذوق بلند دارند این نورسان و در آینده شاید نه همه آنها همین رشته مثلا هنرهای زیبا به مانند مثلا اکتوری یا اکتریسگی رو انتخاب میکنند، ولی از امروز آن زمینه که از اینجا گرفته ایستادند شاید آینده باز هم برای در دیگر سمت‌ها همچون متخصص فعالیت بردن، مثلا یک صنعت سخنوری بلند داشتن، اداره کردن خود در صحنه شد، در این رشته ها باز هم کشاده شدنشان ممکن؟ البته ممکن. مثلا خیلی که گفتید در سخنوری گفتید یا اینکه ژورنالیستیک گفتید، یکی از دستپروران تئاتری ما نصرالله تویچیزاده وقتی که تئاتر تشکیل شد اون کس در اینجا کار و فعالیت می بردند. ما همراه تیمور جان با اون کس کار کردگی هستیم و حاضر باشد اون کس در دوشنبه کار و فعالیت میبرند. میبینیم که اون کس به ژورنالیستیک روی آوردند، قریب که در تمامی دولت‌های روی جهان اون کس سفر کردند. این یک فخری ما می باشد. مثلا باز یک هنرمندی تئاتر ما که دلیر نظرف بود همچون اکتور در اینجا کار میکرد و حاضر باشد و استماتولوگ است. این خیلیش هم میشود. این خیلیش هم میشود. فهم. تشکر استاد. با جز اون که مثلا اینجا شاید بین همین نورسان هنرمندان مشهور و نامداری کسبی در آینده بین همین نورسان نشستند و از امروز برای رسیدن به آرزوهایشان واقعا هم قدم به قدم زینه به زینه پیش رفته ایستادند، بالا رفته ایستادند و بجز این در تئاتر باز یگان نمود هنرهای زیبا رو برای آموختن، برای از خود کردن کوشش کرده ایستادند. نورسان باز چی می‌آموزید؟ البته ما حرکت میکنیم که این بچه‌ها یک مهر زیاد پیدا کنند به این کسب، برای اینکه برای خودمان هم در کار هستند، چون کم هستند هنرمند در جمهوری گویم بسیارتر در ولایت کمتر هستند و میخواهیم که اینها کلان شوند و در کمی کسبی که در اینجا می آمدن یاد گرفتن دوام دهند در بزرگ شده. ما البته اینجا من دخترهای بسیار داریم. این دخترها یک قسمشان در وی رقصی کار و فعالیت میبرند. ما اینجا هم نوازندگی داریم، هم مهارت اکتوری داریم، هم یک رقصی داریم که دخترکا اونجا میآموزند در چهاربینی‌های دولتی، در چهاربینی‌های درونی، درون نمایشنامه یا کنسرت‌هایی که در اینجا گذاشته میشود حتما رقص میکنند و ابرازهایی که هر گونه هست آن رو اجرا میکنن. البته تشکر. و در آخر مثلا اونهایی که ما رو تماشا کرده ایستادند، بخصوص والدین که شاید امروز در اندیشه اون هستند که فرزند خود رو بعد از مثلا مکتب باز با چی کارها مشغول کنند که مثلا از بیرون از کارهای بیهوده خب کمتر دور شود، با این یا اون رشته داده شود، یگان سمت رو خب از خود کند. با اونها چی توصیه دادن شما؟ با آن والدین هایی که فرزندانشان رو با این بارگاه آورند. البته میتوانند آن والدین هایی که حاضر ما را تماشا میکنند، میخواهم گویم که وقتی که در فرزند خود کم ترکک علاوه که میبینند که وی
جوش میزند و خود را اداره کرده نمیتواند و در صحنه برآمد کردن میخواهد، حتما به تئاتر بیارند. با خواهش خودی کودکشان بیارند. وقتی که کودک نورس جوانان خودشان خواهش دارند و به تئاتر قدم رنجه می نمایند، از آنها یک هنرمند ساختن آسانتر می شود. و وقتی که کودک خودش نمی خواهد و پدر و مادرشان مجبورند می بیارند، از وی نمی براید. برای آن که وقتی که کودک نخواهد، ما به وی یگان کار کردن نمی توانیم. چقدر که میگوید اگر که کودک خوراک دوست داشته‌اش را خوردنی خواهد میخورد، وقتی که در نزد وی اگر خوراکی دوست داشته‌اش نباشد البته نمیخورد. برای همین شرم ندارند، خواهند که آینده فرزندشان به یک کسبی دوست داشته خود صاحب شود و آینده نان خود را یافته خوردنی باشد، مرحمت به تئاتر ما بیارند. در این تئاتر ما همیشه باز است و ما استادان همیشه کوشش میکنیم که به فرزندان آنها هنر و ملکه‌ای که از استادان خود گرفته ایم داده باشیم. تشکر، سلامت باشید. تشکر و من البته با همه شمایان برای اشتراکتان در برنامه امروز. هرچند امروز ما مهمان شما هستیم، اما شما مهمان در برنامه پیچتاب زمان می باشید. با همه شمایان سپاس. استادان عزیز، بخصوص با شما نیز منتدار هستم که امروز با شاگردان خود طول یک ساعت در این برنامه با ما یک صحبت گرم و صمیمی داشتید و من باوری دارم که این صحبت ما برای آنهایی که ما را تماشا کرده ایستادند البته یک هوسمندی هم می شود و شوق و ذوق آنها را واقعا هم بیدار کردنش ممکن است و از احتمال دور نیست. و در راه انتخاب کرده خود نورسان عزیز شما استوار باشید. ما از شما امید کلان داریم. باقی البته مشق خود را ادامه دهید. ما باشد برنامه را جمع بست میکنیم. سلامت باشید. سلامت باشید. تشکر. تماشابینان عزیز، ما برای همکاری با رهبریت و هیئت کارمندان تئاتر دولتی موسیقی تماشابین جوان به نام عادل نظرов اظهار سپاس می‌نماییم و در همین جا برنامه نوبتی پیچتاب زمان به انتها میرسد. تا برنامه دیگر در امان خدا باشید. خیر. Pura Mujama Sui Vai